салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо бароятон мехонад. оғоз мекунем. Криштиану Роналду, футболбози дастаи Манчестер Юнайтед, миёни футболбозон дар саҳифаҳои иҷтимоӣ рекорд гузошт. вале ин навбат ин рекорд дохили майдон не, балки берун аз он аст. қаблан як ба истилоҳ пости Криштиану дар Инстаграм рекорд гузошта буд ва ин рекордро ҳеҷ кас не, балки ҳамто ва яке аз рақибони асосии ӯ дар футбол Лионел Месси шикаста буд. ва акнун фурсат шуд ки Роналду боз ҳамтои худро дар ин нишондод гузашта намояд. Криштиану чанд рӯз қабл аз дар роҳ будани панҷумин фарзандаш дар саҳифаи Инстаграмаш дарак дод ва ин акс то имрӯз таи 28 миллион мақбул ё ба истилоҳ лайк гирифт ки ин рекорд миёни на танҳо футболбозон, балки кулли ситораҳои шабакаҳои маҷозӣ буд. инро пойгоҳи хабарии ESPN расонаӣ кард ва он ҷо навишта шудааст ки Криштиану дар таърихи мавҷудияти Инстаграм рекорди навбатӣ сабт кард. пеш аз Роналду сарояндаи машҳури ҷаҳонӣ Ариана Гранд бо 26 миллион лайк дар мавзӯи хонадоршавӣ гирифта буд ва инак дар ин нишондод Роналду бо 28 миллион лайк пеш гузашт. хабаре ки Роналду аз ҳаёти шахсияш расонаӣ кард, ин ҳамроҳ бо ҳамсари худ интизор будани дугоникҳо мебошад ки акси ташхис ва ба истилоҳи тиббӣ натиҷаи узиро дар саҳифааш ворид сохта буд. агар дугоникҳои Роналду тавлид шаванд, шумораи фарзандони португалӣ 6 нафар мешавад, қариб мисли ҳисоби бозии Ливерпул ва Манчестер. акнун аз набарди зан муқобили мард ҳарф мезанем. интизор доштед ки ин дунёи аҷиб ахиран ба ҳамин рӯзҳо мерасад. дар мамлакати Полша созмони муҳорибавии MMA VIP мусобиқаи размӣ миёни мардҳо ва занҳоро роҳандозӣ кард ва аллакай ин рақобатҳо баргузор шуданд. дар ин мусобиқа сараввал Пётр Лисовский бо тахаллуси муаббой муқобили равзгарзане бо исми Улой Секач ба набард баромад ва ба Лисовский муяссар гардид ки дар раунди дуюм бо истифода аз як тейкдауни ғайриоддӣ ҳарифи худро ба замин афтонад. доварон зуд онҳоро ҷудо карданд ва Пётр Лисовскийро дар муқобили як зани ҷасоратдори ғолиб эълон карданд. дар рақобати дуюми ин мусобиқа равзгари дигар бо исми Михаил Пшибилович муқобили як равзгарзани зебои дигар бо исми Виктория Домжалский ба октагон баромад ва дар раунди аввал ба Михаил муяссар гардид ки ҳарифи зебои худро муштборон карда мағлуб созад. мардум, ман боз мегӯям ки Opel ба Мерседесу зан ба мард намебарояд. истифодабарандагон ва умуман ҷомеаи ҷаҳонӣ дар саҳифаи Twitter ин идеяро дастгирӣ накарданд. 98% истифодабарандагони Twitter куллан зидди ташкили рақобат миёни марду зан шуданд ва зери он шаҳрҳои худро гузоштанд. нафаре навиштааст ки барои таъсиси чунин як беақливу девонагӣ пули калон медиҳанд ва ташкилкунандагон низ аз ин фоидаи калон мегиранд. минбаъд бархурди маъюбонро ба роҳ монед, навиштааст яке аз истифодабарандагон. шумо ба ин мавзӯъ чӣ назар доред? масалан, ман зарба задан як су, баланд гап заданро муқобили зан нанг медонам. охир чеҳраи зебои онҳо барои мушт задан нест. Конор Макгрегор, ситораи варзиши MMA, баъди шикастани пояш аз баргашти худ дарак дод. ин дар ҳоле аст ки ирландӣ замони рақобат бо ҳамтои худ Дастин Порье дар як фурсати мубориза пояш шикаст ва ҳамагон гуфтанд ки ин охирин рақобати Конор буд. вале дирӯз ӯ иддао кард ки таърихи варзиш шоҳиди баргашти бузурге хоҳад шуд. гумонам Конор дирӯз муваффақиятҳои пайдарпайи равзгарони рус ё худ меросбарони Ҳабибро дар марҳилаи рақобатҳои UFC 267 дида ба хашм омад. ӯ дар саҳифаи Инстаграмаш навиштааст ки боз дастпӯшҳои варзишӣ, ман бо нерӯи дигар ба саҳнаи разм баргаштам. аз табибоне миннатдорам ки дар фосилаи хеле кӯтоҳ маро ба пой хезониданд. разм кардан коре аст ки ман барояш баргаштам, чун ман аз рӯи ин навъи варзиш машҳур шудам. барои баргашти бузурги таърихӣ омодагӣ бубинед, гуфтааст Конор Макгрегор. аз 4 рақобати охири худ ирландӣ дар 3 тоаш шикаст хӯрдааст ки ин 2 маротиба муқобили Дастин Порье ва 1 маротибаи дигар муқобили Ҳабиб Нурмагомедов мебошад. ягона пирӯзие ки дорад муқобили Доналд Сероне буд ки мӯйсафед худаш намедонист дар куҷо ва муқобили кӣ ба октагон баромадааст. Сероне дар муқобили Конор он гунае буд ки гӯё ким кадом як раҳгузареро аз маршрут маҷбуран ба ҷанг оварданд.
рекорди навбатии Криштиану Роналду пешоруи интиқодҳои шадиди мухлисон ва таназзули дастаи Манчестер Юнайтед. Манчестер баъди бозии мушкиле бо Ливерпул бо Тоттенхем рақобат кард ва бо голу паси головари португалӣ ғолиб баромад. Криштиану дар 36-солагӣ ба дарвозаи дастаҳои пурқувват ҳам гол мезанад ва ҳам паси головар медиҳад. Хулас бо ин нишондод Криштиану рекорди собиқ футболбози дастаи Челси Дидие Драгбаро шикаст ки ӯ то ин дам солхӯрдатарин футболбози Премер-лигаи Англия буд ки дар як бозӣ ҳам гол ва ҳам паси головар додааст. Криштиану Роналду ин корро дар 36-солагиву 267-уми рӯзи зиндагиаш иҷро кард. Қаблан Драгба низ ин нишондодро дар 36-солагӣ иҷро карда буд ва ӯ низ ҳам голу ҳам паси головар дар як бозӣ ба даст овард. Вале Драгба ин голу паси головарро медонед бар муқобили кадом даста иҷро карда буд? ӯ ҳам дар муқобили Тоттенхем Хотспур. Аз ин бармеояд ки Драгбаву Роналду зур нестанд, балки Тоттенхем дастаи заиф аст. Ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.